дуруд ҳамдиёрони азиз, дамидани субҳи навро ба ҳамаи шумо муборак мегӯем, фархонда мегӯем. Вақте ки субҳ медамад, пайғоми рӯшноӣ меорад, пайғоми умеду орзуҳои навро барои мову шумо ҳадия меорад. ёдовар мешавем, бинандагони гиромӣ, ки имрӯз 9 декабри соли 2020 аст ва ин сана дар ҷумҳурии Тоҷикистон санаи бисёр муҳим ва таърихӣ аст. ҳамин санаи соли 2017 пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба унвони олии шаҳрванди фахрии шаҳри амони шоҳигарии ҳошимии Урдун сарфароз гардиданд. ҳамзамон ҳамин сана, яъне 9 декабри соли 2015, парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон қонуни ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат қабул намуд, ки аз нигоҳи коршиносон ин қонуни ниҳоят мондагор муҳим аст ва нақши он дар муттаҳидиву сарҷамъии миллат хеле барҷаста аст. ёдовар мешавем, ки сабти имрӯзаи барномаи Субҳи Тоҷикистон дар Осорхонаи Миллии Тоҷикистон иттифоқ афтодааст ва пеш аз он ки мо сайри хурдакак кунем дар гӯшаҳои гуногуни Осорхонаи Миллии Тоҷикистон, маълумотро дар бораи вазъи ҳавои кишвар барои имрӯз манзури шумо мегардонем. моро ҳамроҳ бошед. мутахассисони маркази обу ҳавошиносӣ вазъи обу ҳавои кишварро барои имрӯз 9 декабри соли 2020 чунин пешгӯӣ мекунанд. дар шаҳри Душанбе шабона то 2 дараҷа гарм шуда, рӯзона 2-4 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Бохтар шабона 3-5, рӯзона 5 то 7 дараҷа гармӣ дар назар аст. давоми рӯз дар шаҳри Хуҷанд 1-3, шабона то 2 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Хорух шабона 6-9, рӯзона аз 5 то 7 дараҷа хунукӣ дар назар аст. дар ноҳияи Рашт шабона 4-6, рӯзона 5 то 7 дараҷа хунук мешавад. дар шаҳри Кӯлоб шабона 2-4, рӯзона 4 то 6 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияи Данғара шабона 3-5, рӯзона 5 то 7 дараҷа гарм мешавад. шабона дар шаҳри Ваҳдат 7-9, рӯзона аз 6 то 8 дараҷа хунук мешавад. ҳароати ҳаво дар ноҳияи шаҳри Тус шабона 2-4, рӯзона 4 то 6 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Норак шабона 1-3, рӯзона 3 то 5 дараҷа гарм мешавад. ҳароати ҳаво дар ноҳияи 5 шабона 3-5, рӯзона 4 то 6 дараҷа гарм мешавад. ҳароати ҳаво дар шаҳри Исфара рӯзона 1-3, шабона то 1 дараҷа хунук мешавад. дар ноҳияи Варзоб шабона 2-4, рӯзона 3 то 5 дараҷа хунукӣ дар назар аст. дар шаҳри Ҳисор шабона то 2 дараҷа гарм шуда, рӯзона 2-4 дараҷа гарм мешавад. ҳарорати ҳаво дар ноҳияи Айнӣ шабона 5-7, рӯзона 4 то 6 дараҷа хунукӣ дар назар аст. донистани вазъи ҳаво барои ҳамаи табақаи ҷомеа хеле муҳим аст, махсусан барои кишоварзон. агар онҳо донанд, ки барф меборад, даррав ба яхобмонӣ камар мебанданд ва агар барф чанд рӯз қабл борида бошад ва замин нарм бошад, онҳо ба гардон кардани заминҳои кишт шурӯъ мекунанд. чунки дар натиҷаи шудгор кардан барф ва умуман сардие, ки ба қабатҳои поёнии замин меравад, сардиро дар фасли гармо ҳангоми гармӣ нигаҳ медорад, таъмин мекунад, ки ин ба ҳосили фаровон додани кишт таъсири мусбат мерасонад. аз вазъи ҳавои кишвар бошад мо барои имрӯз огоҳ шудем ва инак сайри хурдакаки мо манзури шумо мегардад. дар Осорхонаи Миллӣ моро ҳамроҳ бошед.
ҳангоме ки ба толорҳои осорхонаи миллӣ ворид гардидем, як даста наврасонро дидем ки бо завқ гӯшаҳои осорхонаро тамошо доранд ва вобаста бо осори дидаашон байни ҳам суҳбатҳо мекарданд. зимни суҳбат маълум гардид ки онҳо хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 ноҳияи синои шаҳри Душанбе мебошанд, ки бо тавсияҳои омӯзгорон ба Осорхонаи Миллии Тоҷикистон омодаанд. ما جوانان شکرگزار از آن هستیم که با چنین آثارخانه‌های زمانوی آمده از گذشته خود آگاه می‌شویم. ما بیشتر به استادان خود تشکر می‌گوییم که ما را به چنین آثارخانه‌ها آورده از گذشتگان خود آگاه می‌کنند. من به همسالان خود توصیه می‌دهم که بیشتر به آثارخانه آمده دانش خود را سیقل دهند. اشتراک کننده المپیاد فنی از فن تاریخ میباشم. شکرگزار از آن هستم که در چنین وطنی آباد و آزاد و صاحب استقلال زندگانی و تحصیل میکنه. ما امروز با همراه همسنفانمان و آموزگارمان به این آثارخانه آمده از اینجا دیدن نموده‌ایم. این دسته خوانندگان که آنها را معلمه‌شان همراهی میکرد، مقصدی به آثارخانه آمدن را میدانند و تیز تیز به تماشای آثارخانه رفتن را مهم میشمارند، چون که آثارخانه این آینه تاریخ و تمدن هر یک خلق و ملت است و خواننده درسی از کتاب آموخته‌اش را با آثار عینی در آثارخانه محفوظ داشته تقویت میبخشد. варзиш ба гоҳирӯзӣ аз ҳар ҷиҳат манфиатовар аст. он раванди мубодилаи моддаҳоро метезонад ва фарбешавиро пешгирӣ мекунад. ҳамчунин василаи хуби иваз кардани одати қаҳванӯшии саҳаргоҳӣ ва дигар нӯшокиҳои нерӯбахш низ мебошад. раванди пешравиро боз медорад, ба танзими иштиҳо кӯмак мерасонад. ҳамзамон машғулиятҳои пайвастаи варзишӣ фаъолнокии кори майнаи сарро таъмин мекунад ва аз кори зиёд хастагиро эҳсос намекунем. инчунин варзиш ба гоҳирӯзӣ саҳархезиро низ барои мо осон мегардонад. аз ин рӯ хеле хуб аст ки ҳар саҳар сарфи назар аз маҳдудияти вақт каме ба обу тоби бадан машғул шавем.
табибон тавсия медиҳанд ки бо назардошти хуруҷи дуюмбораи бемории сироятии COVID-19 дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва умуман дар ҳама ҷо қоидаҳои гигиенаи шахсиро риоя намоем. равоншиносон бошанд таъкид мекунанд ки бояд иродаро қавӣ дорем, чунки маҳз иродаи қавӣ аст ки моро устувор мегардонад, нигоҳ медорад ва ба мақсадҳои дар пеш гузоштаамон муяссар мекунад. дар ҳама маврид ин таъкидҳо, ин тавсияҳо дархӯранд ва месазад ки ин шаб рӯз ин таъкидҳоро дар ҳаёти ҳаррӯзаамон мо амалӣ намоем. риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ҳангоми истифода аз нақлиёти ҷамъиятӣ масъулияти ҳар як шаҳрванд ба ҳисоб меравад, махсусан дар шароити паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19. андешидаи чораҳои эҳтиётӣ ва пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз паҳншавии сирояти коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва риояи қоидаҳои беҳдошт аз тарафи шаҳрвандон боис гардид ки дар марҳилаи якум шиддати сироятёбӣ аз ин вирус камтар гардад. аммо ин маънои онро надорад ки мо фориғбол бошем. ҳоло ҳам эҳтиёткор будан ва риояи қоидаҳои беҳдошт ҳатмӣ талаб карда мешаванд. дар хуруҷи мавҷи дуюми ин беморӣ ҳарчанд аз ҷониби давлату ҳукумат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дигар ниҳодҳои дахлдор ҷиҳати пешгирии ин беморӣ тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ карда мешаванд, аммо баъзе шаҳрвандон ҳангоми истифода аз нақлиёти ҷамъиятӣ қоидаҳои беҳдоштро риоя наметунанд ки ин боиси нигаронии дигар аъзоёни ҷомеа мегардад. бо вуҷуди он ки аз ҷониби масъулини вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамарӯза аз субҳ тамоми воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ безарар гардонида мешаванд ва баъдан дар хидмати мардум қарор мегиранд, мутаассифона баъзе шаҳрвандон ин ҳама заҳматро нодида гирифта гигиенаи шахсиро риоя намекунанд ва эҳтимолияти гирифторшавии атрофиёнро ба ин беморӣ меафзоянд. шиддат гирифтани паҳншавии дубораи ин беморӣ моро ҳушдор медиҳад ки саҳлангорӣ ва беаҳамиятӣ зоҳир накунем ва қоидаҳои гигиенаи шахсиро ба таври ҳатмӣ риоя намоем. ба ин манзур вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳамаи шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамояд ки ҳангоми савор шудан ва истифода бурдан аз нақлиёти ҷамъиятӣ ҳатман қоидаҳои беҳдоштро риоя намоянд, аз ҷумла пӯшидани даҳонбанд, шустани дастон бо собун ва дигар моеъҳои безараркунанда, ҳамроҳ гирифтани маҳлулҳои антисептикӣ, дастпоккунакҳои намдор, нигоҳ доштани фосилаи иҷтимоӣ ва умуман тозагии шахсиву ҷамъиятӣ аз ҷумлаи тадбирҳое мебошанд ки гирифторшавии моро ба бемории коронавирус COVID-19 нигоҳ медоранд. беҳтарин роҳи ҳимоя аз бемории сироятии коронавирус COVID-19 риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ мебошад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ба шуғли доимӣ фаро гирифтани аҳолӣ пайваста тадбирҳо меандешад. аз ҷумла дар ин хусус барои татбиқи амалии сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи тақвияти таҳсилоти касбии техникӣ ва омӯзиш қабул гардидааст ки мақсади асосии онро ба омӯзиши касбу ҳунарҳои гуногун фаро гирифтани шаҳрвандони аз синни 18 сола боло ва андешидани тадбирҳои иловагӣ дар ин хусус ташкил медиҳад. бахши завқи барномаи Субҳи Тоҷикистон бошад идомаи мантиқии ҳамин сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ба шуғли доимӣ ва омӯзиши касбу ҳунар фаро гирифтани ҷомеа мебошад. инак бахшу завқ омода аст, тамошо мекунем ва сипас барномаи Субҳи Тоҷикистонро идома медиҳем.
боиси ифтихору қаноатмандӣ аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нақши назараси ҷавонон дар рушди ҷомеа баҳои баланд дода, барои тарбияи дурусту солимонаи онҳо ба мақомоти дахлдор дастуру супоришҳои судманд медиҳанд. таъкидҳои пешвои миллатро оид ба тарбияи дурусти насли наврас, махсусан дар замони пуртазоди муосир, шоёни таваҷҷӯҳи хоса аст, зеро омӯзиши касб барои наврасону ҷавонон ниҳоят муҳим аст. дар доираи татбиқи иқдоми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба эҳё ва ҳунарҳои мардумӣ то имрӯз даҳҳо мактаби ҳунармандон дар ноҳияу шаҳрҳои ҷумҳуриямон ташкил шудаанд. мо омӯзгорон ва устодони кафедраи технологияи дузандагӣ ва хизматрасонии коллеҷи технологии шаҳри Душанбе иқдоми пешгирифтаи пешвои миллатро барои тайёр намудани кадрҳои баландихтисосӣ ҷавобгӯ ба бозори меҳнати дохилаву берунаи кишвар, барои аз байн нарафтани ҳунарҳои мардумии халқи тоҷик ва эҳёу зинда гардонидани ҳунарҳои мардумӣ ба донишҷӯён ва ҷавонони имрӯза касбу ҳунарҳо омӯхта истодаем. муҳаққиқон собит намуданд ки рушди ҳунарҳои мардумӣ дар тарбияи ҳисси зебоипарастӣ, беҳтар шудани сатҳи зиндагии мардум ва ҳамчун омили асосии бо кор таъминкунии аҳолӣ, коҳиши муҳоҷирати меҳнатӣ ва мустаҳкамсозии оила басо нақши муассир дорад. метавон гуфт ки мақоми ҳунар на танҳо дар наздик сохтани насли наврас ба неъматҳои эстетикии ҳаёт бузург аст, балки ба пешрафти сатҳи маънавиёти оила, рӯзгордорӣ ва ғанӣ гардонидани захираҳои моддӣ дар оила нақши барҷаста мегузорад. омӯхтани касбу ҳунар барои ҳар як ҷавондухтар лозим аст. агар ҷавондухтар ягон ҳунар дошта бошад, дар оянда ҳунари худро истифода бурда зиндагиашро пеш мебарад. хушбахтона барои мо ҷавонон имрӯз шароит муҳайё аст, ки мо дар муассисаҳои касбомӯзӣ касб меомӯзем. аз маҳсули ҳунари худ зиндагиамонро обод мекунем. аз қадимулайём мардуми соҳиби маърифати тоҷик бо шавқу завқи баланд ба касбу ҳунарҳои миллӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, на танҳо дар зинда нигоҳ доштани урфу одат ва анъанаҳои миллӣ, ҳамчунин дар тарғиби муаррифии фарҳанги бою ғанӣ ва беҳдошти сатҳи зиндагӣ онро васеъ истифода менамуданд. бо назардошти ин нуктаҳои муҳим, мақомоти салоҳиятдори соҳа бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат бо мақсади ба касбу ҳунаромӯзӣ ҷалб намудани наврасону ҷавонон тамоми чораҳои имконпазирро дида истоданд, ки ҷараёни ҳунаромӯзии ҷавонон мароми хоси худро пайдо намояд. бо ин мақсад марказҳои омӯзиши касбу ҳунарҳои мардумӣ таъсис дода шуданд, ки имрӯз ҷавонони зиёдеро ба касбомӯзӣ ҷалб карданд. ин ва ба ҳамин монанд чораҷӯиҳои дигар аз иқдомоти шоистаи таҳсину дастгирӣ ҳастанд.